салом шунавандагони азиз, дар мавҷа нашри навбатӣ бахши иттилооти хабар дар студия бо хабарҳо неъмати муҳиб. 28 июл таҳти раёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Раиси Ҳукумати кишвар Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар маҷлис нахуст натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи якуми соли 2026 ва вазифаҳо барои нимсолаи дуюм баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ишора ба вазъи ноустувори иқтисодиву сиёсии ҷаҳони имрӯза ва эҳтимоли боз ҳам мураккаб шудани он таъкид намуданд, ки ҳифзи устувории макроиқтисодӣ, таъмини амнияти иқтисодӣ, пешгирӣ аз таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ва истифодаи пурраи имкониятҳои дохилӣ вазифаи асосии ҳукумати кишвар мебошад. зарур шуморида шуд, ки сатҳи худтаъминкунӣ баланд бардошта шуда, вобастагӣ аз молу маҳсулоти воридотӣ тадриҷан коҳиш дода шавад. Инчунин бо истифодаи самараноки захираҳои зеҳниву табиӣ рушди истеҳсолоти дохилӣ таъмин карда шавад. бо қаноатмандӣ зикр гардид, ки сарфи назар аз паёмадҳои манфии равандҳои ҷаҳониву минтақавӣ дар натиҷаи муназзам амалӣ намудани ислоҳот, дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ, рақамикунонӣ, саноатикунонӣ бо суръат ва пешрафти соҳаи кишоварзӣ дар нимсолаи якуми соли 2026 рушди мусбати иқтисоди кишвар таъмин гардид. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки дар моҳҳои январ-июни соли 2026 суръати рушди иқтисодии кишвар дар сатҳи 8.2% таъмин гардида, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 81.7 миллиард сомонӣ баробар шуд. шунавандагони азиз, шумо нашри навбатии хабарҳои ин соатро аз радиои Садои Душанбе шунидед. саломату сарбаланд бошед.